салом ба роғибони футболи тоҷик. нашри навбатии барномаи фатҳро дар такя ба рақобатҳои даври ҳафтуми чемпионати футболии кишвар миёни дастаҳои лига якум манзуратон мегардонем. даври ҳафтуми чемпионати футболии кишвар миёни дастаҳои лига якум он гунае сурат гирифт ки интизориашро доштем. дастаҳои пурқувват рақибони худро шикаст доданд ва бархурди миёнаҳолон ё баробар сурат гирифт ё бо пирӯзии минималӣ хотима ёфт. қариб ҳамаи бозиҳои давр аз мадди назари ҳамкорони мо дур намонд ва шаҳри бештари рақобатҳоро дар барномаи имрӯзаи фатҳ тамошо хоҳем кард. нахуст аз бозии дастаҳои сардори шаҳри турсунзода ва файзканди ноҳияи восе шурӯъ мекунем. ин тимҳо дар ҷадвали мусобиқа қариб ки мавқеи баробар доранд. файзкан дар ҷои шашум аст ва сардор дар мавқеи ҳафтум. бозӣ дар майдони талко арена сурат гирифт ва мухлисон дар иҷрои ҳарду даста як бозии баробарро тамошо карданд. дар қисми аввали дидор ҳарду даста имконият доштанд ки ҳисобро боз кунанд, аммо тӯб мисле ки барои надаромадан ба тури дарвоза қасам хӯрда буд. дар қисми дуюм ин тилисм аз байн рафт ва ҳарду даста имкониятҳои беҳтарини голзанӣ зиёд доштанд ки аз баъзаи онҳо истифода бурда тавонистанд. фурсатҳои баҳснок низ хеле зиёд буд ва шумораи кортҳо ҳам барзиёд гардид. хулас ҳамкорони мо ин рақобатро пайгирӣ карданд ва ҳоло имкон аст ки якҷо тамошо намоем. дидори дастаҳои сардори шаҳри турсунзода ва файзканди ноҳияи восе дар доираи рақобатҳои даври ҳафтуми чемпионати тоҷикистон оид ба футбол миёни дастаҳои лига якум аз шумули бозиҳои марказӣ давр буд, чун ҳарду ин дастаҳо ин мавсим ҳунарнамоии хеле хуб нишон доданд ва муқобили дастаҳои муддаӣ рақобатҳои арзанда анҷом доданд. бозӣ дар майдони талко арена сурат гирифт ва мухлисони зиёде барои дастгирӣ омаданд. дар қисми аввали дидор футболбозони ҳарду тараф имкониятҳои беҳтарин доштанд то ҳисоби бозиро боз кунанд, махсусан футболбозони мизбон ки чанд маротиба ба хати дарвоза наздик шуданд, вале имкониятҳои доштаашонро истифода бурда натавонистанд. меҳмонон низ дар ҷавоб ба ҳуҷумҳои дастаи сардор фурсатҳое доштанд ки бояд ба гол анҷом медоданд, аммо чӣ гунае гуфтем, дар қисмати аввал ҳеҷ дастае ба задани гол мушарраф нашуд. дар аввали қисмати дуюми бозӣ дастаи файзкан тағйирот ба миён овард ва футболбози рақами 8 дастаи мазкур Гурез Аслонов ба майдон омад. футболбози мазкур дар дақиқаи 54-уми бозӣ аз як партофти ҳамдастааш хуб истифода бурд ва тӯбро ба кунҷи дарвозаи сардор равон кард. баъди ин гол футболбозони дастаи мизбон идомаи бозиро ба худ гирифтанд ва чандин фурсатҳои голзании дигарро созмон доданд. махсусан баъди тағйирот дар ҳайати бозингарон суръати бозии дастаи сардор дигар шуд ва бештар рафти бозӣ бо ҳуҷумҳои пайдарпай ин тим сурат гирифт. дар дақиқаи 84-уми дидор капитани дастаи сардор Расул Файзов аз партофти ҳамдастааш ба хубӣ истифода бурд ва бо сар тӯбро вориди тури дарвозаи Файзкан кард. ҳамин тавр то охири рақобат дигар барои ҳеҷ дастае имкон нашуд то голи ғалабаовари дидорро ба самар расонанд ва бо ҳамин ҳисоби 1-1
бозии даври ҳафтуми лигаи якум миёни дастаҳои Сардор ва Файзканд ба анҷом расид. ёдовар мешавем ки дастаҳои мазкур дар ҷадвал мақомҳои шашум ва ҳафтумро касб мекунанд. бозии бачаҳои худро дар ин дидор чӣ хабар омадед? فکر می‌کنم بازی خوب شد و در دقیقه آخر فکر می‌کنم که کمتر قوتشون نرسید یا از کدام سبب باشد از یک پرتافت کنجی ما گل خوردیم. فکر می‌کنم که باید خطای در حقیقت خطای دفاعگران بود. باید هر یک بازیگر باید با بازیگر نزدیکتر بازی می‌کردن. این بازی از بازی ما فرصت‌های خوبی گلزنی داشتیم استفاده نبودیم و در آخر یک گل ما خوردیم. فقط در سفر فکر میکنم که بازی خوب هم باشه، اگر مساوی هم باشه ما از یک امتیاز قناعت مندیم. بازی دسته سردار چه خبر اومد؟ دبیوتانت مثلا. بله دسته سردار دسته خوب است. بازیگرا خوب جمع آوری کرده. یک بازی خوب نشون دادن. ما میدونیم که بازی در نوعیت ترسنزاده بازی وزبین میشه. بازی است که معلوم بود که بازیگرا میخوان بازی کنن. وقتی بازیگرای دسته سردار معلوم است که میخوان که بازی خوب نشون بدن و امروز هم نشون دادن که بازی خوب نشون دادن میتونن. من فکر میکنم در آینده یک تیم خوب بشه که بسیار دستا با این رقابت کردن مشکل باید باشد با این دستا بازی کردن. چگونه که بازی امروز را دیدم از اول تا بگم تا قسمت 82 بازی از روی آمارها در اداره دسته حریف هم بگم ختم میکنیم. بعد چند فرصت‌های بودن که بحث به میان آوردن و بالاخره در 10 دقیقه آخر بعد دسته سردار با پورگی با خودمان با پورگی بازی را اداره میکرد. خب چی نظر داره درباره همین فرصت‌ها؟ چه خیلی که میدونم رقیب ما یکی از دسته‌های پرقوت میباشد. سال گذشته در لیگ اولی اشتراک کرده بود. این سال در لیگ یکم است. بچه‌ها ما کوشش کردن که بازی را غلبه کنند اما با آنها کمی یک تجربه نرسید. از همین لحاظ بازی به حساب مساوی به انجام رسید. خیلی باوری دارم که بچه‌های ما در بازی آینده غالب می‌آیند چون که بگذشت هر یک بازی آنها ملکه خود را بازیاتر کرده ایستادند. هولبوکی واسه فعلا همچون لیدر جدول مسابقه موسم رو ادامه میدهد. بازی نوبتی این دسته مقابل موهیر یوون بود. از اول معلوم بود که بازی شدید ما رو انتظار است چون دسته ناحیه یوون امسال چون استخوان به گلی دسته‌های سخت است. رقابت در میدان خانگی تیم هولبوک صورت گرفت و میزبانان از اول اداره بازی رو بر ذمه خود گرفتند. در قسم اول بازی هرچند فوتبالبازان موهیر چند مرتبه به هجوم‌های خطرناک پرداختند ولی فوتبالبازان هولبوک آن را رفع ساختند. صاحبان میدان نیز وضعیت‌های به میان آورده خود را به خوبی استفاده می‌بردند ولی در قسم اول گل به قید گرفته نشد. قسمت دوم بازی لحظه‌های حل کننده زیاد داشت اما یکی از این فرصت‌ها در نهایت واقعا تقدیر بازی را حل و فصل نمود که دلشاد نظیرمدوف وسیع‌تر شهر می‌دهد. بازی دیگری دوری هفتم چمپیونات تاجیکستان بین دسته‌های لیگ یکم مملکت در ورزشگاه مرکزی نوحیه وسه به نام تشه اسماعیلوف با اشتراک دسته‌های هولبوک نوحیه وسه و موهیر نوحیه یوون برگزار شد. برابری به میدان آمدن دسته‌ها و صدا دادن سرود ملی تاجیکستان پیش از آغاز بازی از جانب مسئولین لیگ فوتبال تاجیکستان و سرمربی دسته هولبوک جوراخان میرزایف همچون بهترین مربی ماه می و با سفرعلی کریموف همچون بهترین بازیگر ماه می جایزه‌های انفرادی تقدیم کرده شد. پس داوری مرکزی با دیداری دسته‌ها حسنی آغاز بخشید و تاکید کرد که هر دو دسته در دقیقه‌های اول نیمه یکم میدانداری امکان داشتند که به دروازه حریف گل زنند ولی در هر دو حالت دروازه‌بانی دسته‌ها امکان ندادند که هجوم‌های سازمان داده به گل انجام یابند. همین طریق قسمت اول میدانداری با حساب 0-0 به اتمام رسیده دسته‌ها به تنفس برآمدند. در نیمه دوم این نیروسنجی دسته هولبوک تا اندازه برتری را به دست گرفته برابری به میدان آمدن دسته‌ها چندین امکانات‌های
хуби голзаниро созмон доданд. Ниҳоят дар дақиқаи 62-юми майдондорӣ баъди як ҳуҷуми созмондода ва партофти головар аз ҷониби нимҳимоятгари соҳибони майдон Бахтиёр Чориев, ҳамлавари бо таҷрибаи Ҳулбук Зоир Холматов бо як зарбаи ҳадафрас ҳисоби бозиро кушода дастаи мизбонро дар ҳисоби бозӣ ба пеш баровард. Баъди ин гол то андозаи дастаи Ҳулбук барои нигоҳ доштани ҳисоби бозӣ дар хатти ҳимоя бештар бозигузорӣ намуд ва ҳуҷумҳои дастаи Моҳир пай дар пай афзун гардид. Дар дақиқаҳои 70-уми бозӣ футболбозони соҳибони майдон берун аз ҷаримагоҳи худ ба қоидаситезӣ роҳ доданд ки нимҳимоятгари дастаи Моҳир Шоимбоев бо як зарбаи қавӣ имкон дошт ки ҳисоби бозиро баробар намояд, вале дарвозабони соҳибони майдон зарбаи мазкурро баргардонида дарвозаи худро аз гол эмин нигоҳ дошт. Дар дақиқаи 84-уми майдондорӣ дастаи Моҳир тавонист ки дар назди дарвозаи соҳибони майдон зарбаи ҷаримавии 11-метраро бар нафъи худ кор намояд. Зарбаи мазкурро беҳтарин ҳамлавари Лигаи Якум Шоҳинбоев иҷро намуд, вале ин дафъа низ дарвозабони дастаи Ҳулбук Шоҳин Ҷалилов зарбаи рақиби худро баргардонида ҳамин тариқ ғолибияти дастаашро дар дидори имрӯза таъмин намуд. Дастаи Ҳулбук баъди ин ғолибият то андозае мавқеи худро дар садри ҷадвали мусобиқоти Лигаи Якум нигоҳ дошт. Дастаи Моҳир бошад баъди мағлубият як зина поён аз ҷои панҷум ба зинаи шашуми ҷадвали мусобиқа фаромад. вобаста ба бозӣ ҳаминро гуфтанем ки аввало ман дастаи Ҳулбукро бо ғалабаи кадагишон табрик мекунам. Пеналте ки мо ай даст додем, бозӣ баъд гарха мешуд. Бозӣ тарафи бозигарои мо бозӣ нағз аст. Сармураббии даста боев сиявуш аз бозигаро ризо шуд. Хай кун бозӣ бояд як тания бояд ғалаба кунад. برای همین با تیاریم با بازی آینده ما در میدان خود 15 ایون با دسته اسفره رو ما در میدان خود ما قبول میکنیم. هر کمک در دوم قسم دوم بازیگرا رو عوض کردیم. بازی در قسم دوم بازی نقص شد لیکن نشد عجب گل نشد. خیلی که شما میدانید دسته موحد یکی از دسته های بهترین چمپیونات جمهوری لیگ یکم میباشد. در قسمت دومی بازی بچه‌ها ما از اولی دقیقه‌های اول چخلی که دیدین بازی را با دست گرفتند. 5 بازی که ما در چمپیونات گذراندیم ما همه اونها را به غلبه انجام دادیم. برای قدرشناسی که ما را مربی مای انتخاب کردند миннатдории худро мерасонам. сомони данғара ин мавсим воқеан минбари футболи тоҷикро ҳам гарм мекунад ва ҳам фазои футболи меҳанро ҳайрон месозад. онҳо чанд давр пеш имконият доштанд ки новбаста аз мавсими аввалашон ба садри ҷадвали мусобиқа бароянд, аммо каме таҷриба нарасид. ҳоло аҳволашон дар ҷадвал бад нест. онҳо дар мавқеи сеюм бо ду дастаи пурқувват Ҳулбуки Восе ва парвози фурудгоҳи байналмилалии Хуҷанд барои мавқеъҳои аввал мубориза мебаранд. бозии навбатии ин даста муқобили як тими навкори дигар Ёқути шаҳри Ваҳдат баргузор гардид. аз аввал маълум буд ки Сомон ҳарифи худро пора мекунад, аммо Ёқут низ дар навбати худ ба қавле тӯҳфа набудааст. бозӣ то ҳадде пуршӯру шавқ шуд ки мухлисони минбар ҳатто як лаҳза хомӯш набуданд. бозии мазкур низ аз ҷониби рӯзноманигори фаъоли телевизиони мо Дилшод Назирмадов мавриди таҳлил қарор гирифтааст. бозии дигари даври ҳафтуми чемпионати Тоҷикистон байни дастаҳои Лигаи Якуми мамлакат дар варзишгоҳи деҳоти хуррамзамини ноҳияи Данғара бо иштироки дастаҳои Сомони Данғара ва Ёқути шаҳри Ваҳдат баргузор шуд. бояд гуфт ки шогирдони Ҷавашо Шоғиёсов дар бозии қаблии хонагӣ ба бохт рӯбарӯ шуда дар охирин бозии худ бо дастаи моҳири ноҳияи Ёвон мусовӣ намуданд. аз ин рӯ соҳибони майдон барои ноил шудан ба ғолибият ба майдон омаданд. дастаи Ёқут низ ин мавсим чандон фаъолияти хуб нишон дода наметавонад ва аз ин рӯ дар зинаҳои поёнии ҷадвали мусобиқот қарор дорад. дар қисмати аввали майдондорӣ дастаҳои якдигарро бештар санҷиш намуда танҳо аз зидди ҳамлаҳо истифода мекарданд ва дар ин қисмати бозӣ ҳарду даста ба кушодани ҳисоб даст наёфтанд. бояд гуфт ки то андозаи бартарии дастаи Сомон дар дидори имрӯза ба чашм мерасид, вале дастаҳо дар нимаи аввали бозӣ бо ҳисоби 0-0 ба танаффус баромаданд. дар нимаи дуюми майдондорӣ имкониятҳои дастаи Сомон дар назди дарвозаи рақиб бештар шуда лаҳза ба лаҳза ба кушодани
ҳисоб наздик мешуданд. футболбозони дастаи ёқут бошанд новобаста ба тағйиротҳои дароварда имкониятҳои худро самаранок истифода карда натавонистанд. дар яке аз ҳолатҳо баъди тӯбро ба бозӣ даровардан ҳимоятгари бо таҷриба Идибек Ҳабибуллоев дар назди дарвозаи худ ба хатогӣ роҳ дода иштибоҳан тӯбро ба пои ҳамлавари Сомон партофт мекунад, ки аз ин ҳолат футболбозони хатти ҳамлаи дастаи Сомон хуб истифода карда ҳамлавари ҷавон Сафарбек Қурбонов баъди партофти ҳамдастагон ба задани голи аввали дидори имрӯза шарафёб мешаванд. ҳамин тариқ дастаи Сомон дар дақиқаи 78-уми майдондорӣ дар ҳисоби бозӣ ба пеш баромада барои ба даст овардани 3 имтиёзи зарурӣ талошҳои худро идома дод. дар нафасҳои охири дидори имрӯза саъитараш дар дақиқаи 82-ум дар яке аз ҳуҷумҳо баъди тӯбрабоии ҳимоятгарони дастаи Сомон нимҳимоятгари миёна майдон Фурқат Холбобоев бо як партофти зебо муаллифи голи аввал Сафарбек Қурбоновро бо дарвозабон 1-1 мебарорад, ки аз ин ҳолат ҳамлавари ҷавон хуб истифода карда яке аз голҳои зебову диданиро ба дарвозаи рақиб ба нишон расонид. ҳарчанд дар идомаи бозӣ ҳар ду даста имкон доштанд ки ҳисоби бозиро бо голҳои задаи худ тағйир диҳанд, вале кӯшишҳои онҳо бенатиҷа ба анҷом расида дастаи Сомон ғолибияти навбатиро дар мавсими имсола соҳиб гардид. ҳамин сабаби асосии бозиҳои чанд бозиҳои охире ки мо мегузаронем ҳамин истифода набурдани лаҳзаҳои голзанӣ. ҳуҷумкунандаҳои мо ҳаракат мекунанд, кӯшиш карда истодаем. аз сабаби чӣ бошад, мумкин ки таҷрибашон камтар бошад, аз бозӣ ба бозӣ намуду ранги бозӣ дигар шуда истодааст. ҳамин афсӯс ки лаҳзаҳои голзаниро истифода бурда натонистем. асос гол нест баъд дар нимаи дуюм хитон шоҳид будед, дастаи Сомон ба ҳуҷум гузаштанд. аз чӣ сабаби бошад, бачаҳо камтар шояд ки аз ра омадаем хаста шудем, ҳамо камтар таъсир расонд. ин сабаби баҳона шуда наметавонад, барое ки ҳамин шароит ба ҳар ду даста буд. асос ва ё лаҳзаҳои голзанӣ дастаи Сомон истифода бурданд. бо ғалаба табрик кор бурда истодаем. мо камтар вақт тангӣ буд, сабаби ки мо дусе бозингаре ки мо хостем пеш аз мавсим ҷалб кунем, ҳамонро мо ҷалб карда натонистем. вақт тангӣ кард, чӣ хел мегӯянд, мо номнавис карда натонистем онҳоро. ҳуҷҷатгоришон вақт нарасид, вақт тангӣ кард. ҳаракат мекунем, ҳозир дар нақшаҳо ҳастанд, ду се ё чор ҳар як мавқеи футболбозон якта дута мо дар нақша дорем ки футболбозони ҳам ёш бошанд, ҳам ба таҷриба бошанд, аз онҳо истифода барем. аз собиқ бозингарое ки дар ваъда буданд, афсӯс ки бисёрш камтар сини сол ки рафтанд, аз ӯ истифода барем, бо пешравӣ кам мешавад. ҳаракат мекунем ки ҷавонҳоро ҷалб кунем, ҷавонҳое ки бозӣ карданд, камтар таҷриба доранд, аз ҳамонҳо истифода мебарем. имрӯз бозӣ хело бозии пурқувват буд, барое ки ҳар як дастае ки бо дастаи мо бозӣ мекунад, бо настрой меояд ба майдони мо. барои ҳамин аз ҳамин сабаб дар қисми аввал бозӣ хеле мушкил буд. дар қисмати дуюм бошад, мо чӣ гапҳое ки бар бачаҳои худ фаҳмондем, аз вазъиятҳои голзанӣ истифода бурдан ва сазовори дар дастаи ҳариф 2 гол задем ва сазовори 3 хол гаштем. сарачии ноҳияи ҳамадонӣ ин даста ба гуфтори мардумӣ як бохуд аст, як бехуд. мебинӣ ки ғайриинтизор ягон дастаи сахтро шикаст дод ва мебинӣ ки ба як дастаи назарногир бозиро бой дод. хулас дидори навбатии ин тим дар хона, яъне дар майдони марказии ноҳияи ҳамадонӣ сурат гирифт ва рақиби даври ҳафтуми онҳо тими Шодмони Ҳисор буд. дар аввал бозингарони сарачӣ як бозиро ба худ гирифтанд, аммо баъд вазъият 180 дараҷа тоб хӯрд. ҳамкорони мо ин бозиро низ пайгирӣ карданд, ки якҷо тамошо мекунем.
даври ҳафтуми чемпионати тоҷикистон байни дастаҳои лигаи якум бо майдондории дастаҳои сарҳадчии ноҳияи ҳамадонӣ ва шодмони шаҳри ҳисор дар варзишгоҳи марказии ноҳияи ҳамадонӣ баргузор гардид. баробари ворид шудани дастаҳо ба майдон ва садо додани суруди миллии тоҷикистон, довари марказӣ Сафаралӣ Маҳмадализода ба ин майдондорӣ ҳусни оғоз бахшид. дастаи сарҳадчӣ ки дар даври сипарӣ гардида ба мағлубият дучор гардида буд, дар дидори имрӯза бозиро бо ҳуҷумҳои хуби нимҳимоятгарон ва ҳамлаварони даста оғоз намуд. голи аввали ин бозиро мухлисон дер интизор нашуданд. аллакай дар дақиқаи даҳуми майдондорӣ нимҳимоятгари дастаи сарҳадчӣ Сиявуш Назирмадов дар нимаи майдони худ баъди як тӯбрабоӣ ҳамдасташ Далер Чоловро бо дарвозабон 1-1 баровард ва ба ҳамлавари дастаи сарҳадчӣ муяссар шуд, ки дарвозабонро гузашта ба дарвозаи холӣ голи аввали дидори имрӯзаро ворид намояд. ҳамин тариқ дастаи сарҳадчӣ бо голи задаи Далер Чолов дар ҳисоби бозӣ ба пеш баромад. аммо хурсандии мухлисони дастаи сарҳадчӣ дер давом накард ва бо гузашти 5 дақиқа баъди қоидаститезӣ дар нимаи майдони сарҳадчӣ футболбозони дастаи шодмон ҳолати стандартиро хуб истифода карда бо голи задаи Муртазо Исоев ҳисоби бозиро баробар 1-1 намуданд. ҳамин гуна дастаи шодмон то андозаи бартариро ба даст гирифта бо гузашти 5 дақиқаи дигар саъитараш дар дақиқаи 21-уми майдондорӣ аз тарафи чапи майдон ба ҳуҷум гузашта баъди партофти ҳамдастагон Узбекзода Сайҳомид голи дуюми дастаи шодмонро ба дарвозаи рақиб ворид намуда дастаашро бо ҳисоби 2-1 пешсаф намуд. баъди ин гол дастаи сарҳадчӣ низ то андозаи бартариро ба даст гирифта чандин ҳолатҳои хатарнокро дар назди дарвозаи меҳмонон созмон дод, вале дар ҷои дарвозабон ва дар ҷои дигар бозӣ на чандон хуби хати ҳамлаи сарҳадчӣ имкон надод, ки ҳисоби бозӣ тағйир ёбад. дар идомаи бозӣ саъитараш дар дақиқаи 44-уми майдондорӣ футболбози дастаи шодмон Ғоибов Сорбон аз паси зебои ҳамдастагон истифода намуда ҳисоби бозиро 3-1 бар нафъи дастаи меҳмонон намуд. ҳамин тариқ қисмати аввали майдондорӣ бо ҳисоби 3-1 ба анҷом расида даста ба танаффус баромаданд. дар нимаи дуюми бозӣ бошад ситоди мураббиёни ҳарду даста чанд тағйирот дар ҳайати дастаҳо ворид карданд. дастаи сарҳадчӣ дар нимаи дуюми бозӣ имкон дошт, ки ҳисоби бозиро баробар намоянд, вале маҳорати хуби хати ҳимояи дастаи меҳмонон имкон надод, ки ҳуҷумҳои созмондода ба гол анҷом ёбанд. дар дақиқаҳои охири ин майдондорӣ баъди таниши лафзӣ довари марказӣ ба Баротов Тоирҷон аз дастаи сарҳадчӣ ва Мирзораҳимов Сорбон аз дастаи шодмон корти сурх нишон дода ҳардуро аз майдон хориҷ намуд. ҳамин тариқ дидори дастаҳои сарҳадчӣ ва шодмони ҳисор бо ҳисоби 1-3 бар нафъи дастаи шодмон ба анҷом расида ин даста 3 имтиёзи навбатиро дар чемпионати имсола ба даст овард. баъди бозӣ бо ҷавонони Душанбе 83 ки бо мо бисёр ҳам душвор буд, бинобар барои мо ғалаба бениҳоят дар кор буд. дастаи сарҳадчӣ яке аз дастаҳои пурқувваттарини лигаи якум аст. мо медонистем, ки бозӣ бисёр ҳам душвор мешавад. бинобар тактикае ки мо пешниҳод кардем барои худ, тактикаи аз дифоъ, мақсади гап ки ба пеш. хай бачаҳои худро муборак мегӯям, табрик мекунам, кор мекунем. аввалу дастаи шодмонро табрик мекунем барои ғалабаш ва барои дастаи худам чӣ гуфтанем, ки бозӣ хуб кардан, ҳуҷумҳо буд, моментҳо буд, не ки ба гол анҷом наёфт. чӣ хеле ки гуфтан, агар гол назанӣ гол мехӯрӣ ва бозӣ дастаи ҳариф часпид ва 3 голе ки задан нисбати 3 голе ки задан бар мо, дигар мо дар тайми дум дигар натунистем, ки ҳарчанд ҳаракатҳо ҳам кардем, ҳуҷумҳо ҳам кардем, ки натунистем. бозии дигари даври ҳафтуми чемпионати тоҷикистон оид ба футбол миёни дастаҳои лигаи якум ба таври зайл сурат гирифтанд. дар умум як бор дигар бароятон натиҷаи бозиҳоро мегӯям. дастаи сарҳадчӣ дар майдони худ аз дастаи шодмони ҳисор бо ҳисоби 3-1 шикаст хӯрд. дастаи сомони Данғара бошад дар майдони худ дастаи навкори дигар ёқути шаҳри Ваҳдатро бо ҳисоби 2-0 шикаст дод. дастаҳои Душанбе ва Сараз бозии даври ҳафтуми худро бо ҳисоби мусовӣ 1-1 хотима доданд. дастаи Ҳулбук лидери ҷадвали мусобиқа бошад, дар хонаи худ дастаи Моҳиро бо ҳисоби минималӣ 1-0 мағлуб кард. дастаи Исфара дар майдони худ аз муддаии дигари ин мусобиқа дастаи Парвози фурудгоҳи байналмилалии шаҳри Хуҷанд бо ҳисоби 2-0 шикаст хӯрд. дастаи Парвоз дар сафар тавонист, ки ғолибияти навбатии худро дар даври ҳафтум ба қайд бигирад. дастаи Сардор бошад дар майдони Талко Арена дастаи Файзканро қабул кард ва бозии баробарро дастаҳо нишон доданд, ки дар натиҷа мо ҳисоби 1-1 яъне мусовиро дидем.
جدول مسابقه مذکور نسبت دور قبلی یگان تغییرات جدی ندارد. همین که دسته هولبوک حالا هم در موقع اول جدول با 19 خل قرار دارد و دسته پرواز باشد از دسته هولبوک یک بازی کم دارد و از این لحاظ با 16 امتیاز موقع دوم را مال خود کرده است. در موقع های آخرین جدول یعنی در تخانه جدول باشد دسته های سرحچی و یاقوت قرار دارند. دسته سرحچی تا امروز در 7 دور یک بازی خود را با غلبه پس سر کرد و در دیگر بازی های مساوی یا شکست خورده است. دسته یاقوت شهر وحدت باشد تا این جانب تا حال یگان امتیاز ندارد و موقع آخرین جدول مسابقه لیگ یکم را کسب کرده است. بازی های آینده این دور هشتم چمپیونات فوتبالی کشور میان دسته های لیگ یکم با ما رقابت های خیلی شدید و خیلی دیدنی رو برام میماند. دسته پرواز فرودگاه بین المللی شهر خوجند در میدان خود دسته دوشنبه رو انتظار است. از روی انتظاری و پیشگویی دسته پرواز باید دسته دوشنبه رو به قول پاره کند. دسته شادمان حصار باشد در میدان خود دسته سردار رو انتظار است. این دربی وادی حصار یکی از بازی‌های دیدنی دور هشتم چمپیونات مذکور به حساب خواهد رفت. دسته ماهیر یوان باشد در میدان خود یکی از دسته‌های ضعیف دیگر اسفره شهر اسفره رو انتظار است. دسته سرازم شهر پنجکن باشد در میدان خود دسته سرحچی نویه حمدانی را قبول میکند. دسته یاقوت شهر وحدت با دسته هولبوک یک بازی خیلی سخت و سنگین رو پس سر خواهد کرد. دسته سروی کمر باشد در میدان خود یکی از مدعیان دیگر این مسابقه دسته سامان دنگرا را انتظار است. این شهر دور هفتم چمپیونات فوتبالی کشور میان دسته‌های لیگ یکم بود که اون رو من فردوس خورسند برایتان شهر رو توضیح دادم. تا نشر نوبتی پوینده باشد.